дуруд ҳамватан. Умедворам ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошем. Дӯстои азизам, кадоме ки моро мебина ва мешнава, умедвор ҳастам падилид мекунед ва фикру назари худтонро дар комент, яъне зери комент менависен. Дар гуфтаҳо ва суханҳои ман чӣ фикрҳо дорен шумо? на хуб ки боша, намедонам. Ман рости силкаи амира кушодам ё маҳкам бад. Фикр кунам кушодагӣ бад. Агар ягон ки бибина бидроя пеш аз он ки ман уверен шам суҳбат кунам, давоми суҳбат ман як кас даромад ягон чи бинависен ки силкаи ҳами кушодагӣ барои мардум даступни ҳаст, то ки ман суҳбат ман шурӯъ кунам. Ташаккур, 4 кас даромад, яъне силка кушодагӣ аст. хуб, дӯстои азизам, имрӯза суҳбати мо яъне каме ва алайкум салом, соз ташаккур. Дӯстои азизам, имрӯза суҳбати мо дар бораи экономика суҳбат мекунем. Бисёр одамо дар ин бора барои шумо шояд гап назананд, ки шумо шояд дилшикаста мешавед, хаста мешавед, гӯем умуман вобастагии экономика дар чӣ аст ва шояд баъзе инсонҳо барои шумо ҷаннат ваъда метавад, аммо инҷа мо ҳамаи давлат, ҳамаи дунё аз якдигар зависимӣ дорад. Барои ҳамон ман дар бораи камтараки экономика суҳбат карданӣ ҳастам. Яъне аз он ҷумла имрӯзаи Россия, чӣ хеле ки русҳо дар мо дахолат доранд дар ватани мо ҳам маҷбурем дар ватанашон дахолат кунем ва гап занем. Аз он ҷумла дар Тоҷикистони хидмон аввалан ки дина 1 сентябр ва Эмомалӣ ҳамроҳи Путин танаввур дар Тоҷикистон 5 мактаби бо забони русӣ бо муалlimу муаллима ручкаву қалам дафтараш қатӣ Путин Тоҷикистонда туҳфа кард. Яъне аз ин меброя образовании мо ҳам хайриявӣ образованӣ шида мондагӣ аст. Имрӯз мо хидмонда намерасем, яъне наметонем. Сабаб чи аст ки мо наметонем? Сабаб чи аст Россия наметона? Яъне инҷа сабабҳо бисёр бигем калон ҳаст. Агар мо назар кунем бибинем, Россия ба тамоми бузургӣ 650 миллион аҳолӣ дорад. яъне дар як суханронӣ ман гуфта будам ки аз 150 миллион аҳолӣ 25 миллионаш 30 миллионаш алкашай дар уҷа. яъне уҷаи ҳисоби дар ӯ ватан даромад овардан ё ки дар экономикаи ӯ ватан саҳм гузоштан алкаш надора ин чиза. яъне ки ӯ на налог меспорад, на як кор мекунад, на хона дора, на пули свет метавад, на хона мехара. ӯ да похрене ҳамду бахлашкара меова мебара мефурӯша. Дар ягон бахлашка мегирифт як ёдам як бутулка водкаша мегира мезана, гуфти ҳам гапо тупагара бу дар дуруни ягон мусурка хоб мерава. яъне аз ин 25-30 миллион қариб действительно алкашанд. даже вақтҳои охир ман фикр кунам ин число бозам зиёд шид, рафт, яъне ки алкаш. Россия хеле бузург ва калон аст территорияш ва барои ҳамин гӯем яъне аз ҳисоби налог ё ки аз ҳисоби производство, яъне ки ино буҷа надора Россия. Россия фақат аз нефт ва газ, яъне аз ду чиз даромад дорад. Дигар техника, технология, мисол гирем, агар мо нигоҳ кунем буҷаи як компанияи айфон ай Россияда зиёд аст. як компанияи айфони Амрико буҷаи солонаш ай буҷаи солонаи Россияда бисёр аст, ҳамон қадаре ки Россия боз нефт мефурӯшад, газ мефурӯшад, аммо айфон ай уда зиёд аст. барои чӣ? Барое ки айфон дар тамоми дунё фурӯхта мешавад, дар тамоми дунё. яъне ки Россия дар тамоми дунё газ фурӯхта наметавонад ё ки нефт фурӯхта наметавонад. Единственный источник Амрико аст, нефт ва гӯем ки Европа, яъне дар ду ҷо бигем дабичи ҳамон нефта мефурӯшад. барои ҳамон экономикаи Россия слаби ҳаст ва аҳолиш кам аст. агар аз буҷаи налог бигӯя ки ман ҷамъ карда экономика мекунам, экономика карда наметавонад Россия. Россия агар нефти газаш набошад, Россия нест гуфтагӣ чиз аст.
яъне тамом барои ҳамаам Россия солҳои пеш ва бигем ки чӣ Чехияро зада бошад, чӣ Словакияро зада бошад, чӣ Латвия, Литвия, Полшара, аз он ҷумла ба маълумоти шумо мерасонам, ҳамун «Жигулие» ки мебароранд, аслан ӯ завод итальянский завод аст. Аз Италия, Полша харидагӣ аст ӯ завода. Аз Полша маҷбурӣ ба зӯрӣ урусҳо гирифта бурдагӣ ҳастанд. Ҳастанд итальянский мошино, то ҳатто ки дизайнишам ҳамон хел аст. Яъне ки дизайни Opel, дизайн баъд ино иваз кардан, ӯ ҳамун дизайни кӯҳнада монд. Ҳамин «Жигули» ва аз он ҷумла чизҳое ки мебарорад, номошона иваз кардан. Ино ҳама дуздида ҳастанд. Чӣ хеле ки ман дар суханронии Дина гуфта будам ки Самарқанду Бухороро заданда, гирифтанда, яъне ки амир гирифтагӣ, яъне 70 вагон чилову нақра бурдагӣ ҳастанд. Ва Россия то ҳамин рӯз ба ғорат зиндагӣ мекунад. Яъне ки экономикаи Россия аз ғорат аст. Яъне ки хел бигем ки Василий кор куна, Петров кор куна, придумат куна ягон чиз бибароранд дар ҷомеаи ҷаҳон, бигем электроника, техника, технология, дар ин чиз нол аст. Агар аз аҳолӣ бигӯяд ки ман налог мегирам, яъне ки масофаи территорияи ӯро нигоҳ кунем ва аҳолиша нигоҳ кунем, бигем ки аз он ҷумла бо 20-25 миллион дигаш дар хориҷ зиндагӣ мекунанд. Вора урусҳо аслан дар Амрико ва дар Аврупо ва дар тамоми ҷо 20-25 миллион рус зиндагӣ мекунанд. Барои ҳамон экономикаро аз налог, аз дигар чиз Русия ягон экономика қапида наметавонад. Нест дар уҷо. ҳамчуноне ки рӯзе як бародар барои ман савол дод, ман дар торговый центр будам, занг задаму бисёр як торговый центри зебо, калонтарин, хеле калон аст торговый центр, ва савол дод ки мисол агар инқилоб шавад дар Тоҷикистон ҳам хеле торговый центро сохта мешавад, гуфта барои ман савол дод. Ман гуфтам ки дар ҷавобиш не, сохта намешавад сохта. Баъд гуфт барои чӣ мо инқилоб мекунем ки агар ки мо ҳаёти Тоҷикистонро ба тарафи хуб бурда натонем. Албатта ки ин чизҳоро барои шумо касе намега, яъне ки касе намега ин чизҳоро. Ҳақиқат ҳама вақт талх аст, не ки агар ба ҳақиқат равӣ, гӯем ки фардо мардум дам забону дароз гуфта метавонӣ ки мардуми азиз, яъне ки ман ин суханҳоро шумо да 10 сол пеш гуфта будам, 15 сол пеш дар ин бора ман омӯхтам, экономикаи дунёро нигоҳ кардам, пешравии дунёро нигоҳ кардам, аз кадом ҳисоб дунё пеш мерава ва чиҳо доранд ин дунё, ки давлатҳо ки мисол экономикаш боло мешавад дар ин бора. Ва имрӯз ман шумо агар гуфта монам, фардо ҳам дар пеши шумо ман забонкӯтоҳ бигем ки ҳамчун як дурӯғгӯ, мошенник, аферист намешавам. Барои ҳам тасмим гирифтем ки имрӯз барои шумо, яъне аз ҳамин камбудӣ ва беҳбудӣ гап занем. Саволи бародар ки чаро дар Тоҷикистон мо мехоҳем ҳам хеле торговый центро кушода шавад, мо мехоҳем бигем зебо шавад Тоҷикистони мо. Бибинед дӯстои азизам, оддитарин чиз, яъне ҳам бародар дам ҳамин савола амрӯз гуфта будам ки бародари азизам, бибин оддитарин чиз, ту мошин мехарӣ чанд пул аст? Биё фарз кардем $5000 мошин мехарӣ. Аммо солона мошини ту чанд сум расход мекунад? Ти ягон бор ҳисоб кардӣ солона расходи мошинта? Бародар гуфт ки не, ман мошин надорам. Ман гуфтам баъд аз ӯ як мошин бихар ва солона расходи мошинта ҳисоб кун. Иваз кардани балон, масла иваз кардан, вайрон мешавад, запчасти ӯро харида, усто бурда соз кардан, ҳар як гаштагита буда бензин рехта гаштан, страховка кардан, техосмотр кардан, яъне ҳамаи ҳамира комплектатсия агар солона ҳисоб кунӣ, гуфти ҳам гапо 3 солда пули як мошин дига расход мекунӣ. яъне $5000 дига, гуфти ҳам гапо 3-4 сол дига дар ҳамон мошин худаш, агар худои накунад бор сахт вайрон шавад, шояд дар 1 сол ҳамтари пули як мошин дигара расход мекунӣ дар сари мошин. Аз он ҷумла ҳамун торговый центрам ё ки ягон чизи бузургам ҳамин чиз аст. Яъне ӯро сохтан, мисол гирем мо сохтем дар 1 миллион ё 2 миллион ё 3 миллион доллар аз буҷаи давлат бигирем сохтемаш, ӯ маънои ӯро надорад дар 3 миллион доллар сохти тамом дигар ишид. яъне ин чиз далел доказад чойхонаи Харбзаи Эмомалӣ Раҳмон
ва дигар чизҳое ки месоза Эмомалӣ Раҳмон, ин аз рӯи бигем ки як тупоӣ беақлӣ кора мекунад ва дар чашми шумо шапидани хок мешава ин чизо. яъне ки ина бубин сохтем, аммо мо агар инсон фикр кунем солона, яъне ки уздани содержат кардан дорад. дар ҳар сол бояд ура краскаша иваз кунем, аввалин чизе аст, ва ҳар рӯз дуруни ура тоза кунем. бишакки ура як одам карда наметавонад. ура яъне ки агар чӣ қадар ҳаҷми ӯ калон боша, ҳамон қадар одам зиёд дар кор мешавад. яъне ҳар як тай уда барои фарош тоза кардан моҳона бояд маош ҷидо кунӣ. яъне ками ки ба Тоҷикистон 600-700 сомон ё 500 сомон ҷидо кунӣ. ин дига 500 сомон ҷидо кунӣ зиндагӣ намеша. яъне барои ӯ кам 1000-1500 сомон фарош ҷидо кунӣ. чанд қадар ҳаҷмиш калон боша, ҳамон қадар одам зиёд дар кор мешавад. яъне содержани солонаи ҳамон бинора шумо ба назар бигирем, ки 10 сол тоза карданашда фалон пул меравад, танҳо полоша шакида гаштанда. кафелош вайрон мешавад, иваз кардан, оинаош мешкана ягон ҷош, ура иваз кардан, тоза кардан. қувваи барқе ки ӯ расход мекунад, солона агар мо ҳисоб кунем, шояд дар 2 сол 3 сол агар ура содержат кунем, ҳамун расходи бигем ки сохтани ҳамун қадар пули дига, дар мисол гирем 10 сол ҳам боша ё 5 сол ҳам боша, дар 5 сол ҳамон қадар пули дига бояд расход кунӣ, ура дар ҳамон ҳолати сохтагиш қапида бести. медонед намира? дар Тоҷикистони мо шумо представит кунед ки мо сохтем торговый центри калонтарин, ина Ашан сохта шид. Ашан яъне ин далел аст. барои чӣ? барое ки Ашан буҷаи худаш, яъне савдои дохил, налог гирифтан ва уҷа боз налоги замин споридан ва ғайра чизҳо, дар имрӯза ё ки фардоина ё басфардоинаи шароити мардуми Тоҷикистони мода, яъне ҳамун савдо намешавад ки оправдат кунад, ҳатто ки қувваш намераса, ҳамун леснисаи бигем ки электрикиша ки одаморо мебарора дар боло, ҳамура истифода барад. барои чӣ ура мекишанд? барои он ки ӯ расходе ки қуввае ки расход мекунад ва ҳамон қадар клиенте нест ки ура бардора мардума ва бигем ки мардум аз уҷа харидорӣ кунад ва ӯ бино хичи оправдат кунад. мефаҳмед амира? яъне ӯ бино хичи оправдат карда наметавонад. даромади солонааш, расходи солонаи бинора таъмир, тамиз, бигем ки налоги заминаш, налогу патена, дигар чизҳои ура, яъне ки ба маоше ки мову шумо дорем, ӯ бино оправдат карда наметавонад. ва аз он ҷумла бародар Раҳим, яъне ки кличкаш Раҳими Ғармӣ, ба таври як ресторан сохт. яъне ки миллионҳо расход мекунӣ ва барои ӯра содержат карда истодан бояд миллиони дига. оддитарин чиз, шумо як кирта мехаред, арзиши кирта 300 сомон боша, шумо амира 2 сол пӯшен, 3 сол пӯшен, шумо аз 300 сомон зиёдтар дар ҳамин киртатон масраф мекунед. аммо шумо ира ҳисоб намекунед, просто айб дар шумо аст, шумо ира намефаҳмед. ма чӣ хел дар ин кирта 300 сомон расход мекунам? бале, та 300 сомон зиёд расход мекунӣ то даридани ҳамин киртара, ки то ки ин киртара ту пӯши гарди. барои чӣ? ман бибин утюг накард, ман хел пӯшидагим. ин киртара ҳар пӯшидӣ мешӯй, яъне собун ё ки айна расход мешавад ва барои ира боз утюг карда ҷош доовардан қувваи барқ расход мешавад. яъне ҳамаи ҳамин чиз агар ҳамун дирам агар болош дамони биёй, киртара шумо агар 3 сол пӯшен, дар 300 сомон харидагӣ бошем, боз 300 сомон дига барои тамиз, барои пӯшидани ин шумо бояд расход кунед. яъне ин чизҳоро барои мардуми мо намефаҳмонад. проблема дар ин аст. ин чизҳоро барои мардуми мо намефаҳмонад, ки мисол гирем, эй бародар, яъне харидани ин чиз ё сохтани ин чиз проблема нест, аммо содержани ин чиза гап задан дар кор аст, ки мо чӣ хел солона ира содержат мекунем, чӣ қадар расход мешавад барои ин ва аз куҷо. имрӯза 5 мактаби тӯҳфаи Путин дар Тоҷикистон, бале беҳтарин аст, ин хуб аст ки 5 мактаб сохта, 5 бино барои Тоҷикистон тӯҳфа кард ва дина тантанавор ду касишта ду беақл
5 мактаб абсудит кардан ки инҷо Украина мардумаш мурда истодааст ва бигем 5 мактаб абсудит кардан ки мо Тоҷикистон бисёр партнёри стратегии сахт дорем. Тоҷикистон ва моро олучаву зардолӣ қоқ мета ва мо Тоҷикистонда мактаб месозем. Тоҷикистон ам ай Россия, ман дар як суханроним гуфтагӣ ҳастам, чизе намехара ва Тоҷикистон ам дар Россия чизе намефурӯшад. Шояд ки ам ягон тиҷор, ягон инсон, ягон як 4 қопча бигем ғолинги қоқ бара, ягон помидор, зелен, пелен ам сезонашда бара агар фурӯша, ӯ ам тиҷори шахсӣ аст барои худаш, манфиати худаши кора кана дора. Аммо аз Россия дар Тоҷикистон мо ҳичи намеёрем. ҳичи ягон чиз мо намеёрем беғарз аз тахта меёрем. Халос инаме қадар чиз Тоҷикистон намедонем ё чӣ стратегӣ доранд, ё чӣ партнёрӣ доранд, чӣ хеле ё гап мезананд мо миллиони миллиардни обороти мо ӯ сол дида и солда фалон миллиард афзоиш ёфт мега ки дар вақтҳои охир тоҷико дига хунам накардаистанд, тахтаам намехаранд. Тахтоам то пусидам хоб рафтааст дар Тоҷикистон. яъне ки ҳама қадар мо оборот дорем байни Россия. яъне 4 қопча ғолинги қоқ, як қад зелен пелен, кабути мабути, помидор дар сезонаш мевагӣ мебарем ва бигем аз ӯ тараф тахта меёрам. дигар боқӣ тамом товаробороти мо бо Хитой аст. мо Хитои қатъи бисёр товароборот дорем ки аз бумагаи бигем туалетни саркардагӣ то дандонковаку, шампуну, собуну, тамоми чизи мо бигем ки аз Хитой меояд. Хитой бале барои мо бисёр як партнёри стратегӣ, бигем экономически партнёри калони мо Хитой ҳаст. Россия барои мо ягон партнёр нест. ин чиз ҳамаш як дурӯғ аст. Аммо ман сари чӣ суҳбат кардани ҳастам дар инҷа. 5 мактаб солона содержание дорад. ҳар сол ҳамун мактаб фалон қадар пул талаб мекунад, фалон қадар краска талаб мекунад, фалон қадар қувваи корӣ талаб мекунад, фалон қадар ӯ ҳамаянаму бояд содержат шавад. агар мо ҳисоб кунем буҷае ки аз ҳисоби халқ ҷамъ мешавад дар Тоҷикистони мо воқеан ам 0 копек аст. мо надорем аз налог, аз дигар чизо бигем ки буҷа ҷамъ мекунем. шумо представид кунед оддитарин чиз дар Тоҷикистон мо ҳама қариб бекор аст. ҳама қариб бекор аст. ҳама ғариб аст. шахсан дар хонаи мо 10 нафар бекор аст. хичоҳила иҷа уҷа ягон ҷода кор мекарданд, як нимта кор мекарданд, бо ҳамуро ам гирифтан аз пушти ма ӯрам ай кор сир кардан ки ту аз санаи фақате акагӣ дори, додарӣ дори, апаки хоҳарӣ дори, гуфтан сирш кардан, бози бекор шиштагӣ ҳастанд. хоб итари бекор мешиштагӣ ҳар як хонада чандинтаҳо ҳастанд. шумо медонед намира ва ӯо налог намеспоранд. агар мо Тоҷикистон 10 миллион аҳолӣ дошта бошем, шояд 3 миллион налогсупор дошта бошем ё 2.5 миллион налогсупор дошта бошем. хайна 3 миллион мегем, ина 4 миллион мегем. яке мо 4 миллион надорем, ам 3 миллион налогсупор дорем. инсоное ки кор мекунанд, тиҷорат мекунанд, ё мактабда кор мекунанд, ё маълим аст, ё намедонам ягон депутат аст, ё дигар корда кор мекунанд. агар ҳамо налог битанд, мо 2-3 миллион налогсупор дорем. налог меспорад. як муаллиме ки 700 сомон маош мегирад, ӯ чанд қа налог биспорад? 700 сомонош. ва солона ӯ налога ҷамъ кунӣ ҳичи намешавад. хай бигем набо як 50,000 60,000 дига бизнесмен дорем ки тиҷорат дорем, ҳамо болимени налог меспоранд. яъне ба ин маблағ ҳич кор карда намешавад. давлата содержат кардан, як давлати калона ӯро представид кунед, ин давлат ам ҳамчун як бигем ки ҳамун торговый центр барем, агар ҳисоб кунем, ҳамун торговый центр краска талаб мекунад, фалон қадар пул солона талаб мекунад ки ӯро содержат карданда. давлат ҳам барои содержат кардан ҳамин хел пул дар кор мешавад. яъне раҳ кардан дар кор, намедонам сохтан дар кор, обод кардан дар кор, ҳамаи солона фалон миллион пул дар кор мешавад. медонед намира ва ин налоге ки мо метем 3 миллион аҳолӣ аз 700 сомон 30 сомон 40 сомон налог метем, ба ӯ ҳичи содержат карда намешавад. мо ҳич кор карда наметонем. то имрӯз давлати мо дар садақа зиндагӣ дорад. яъне мардум, шумо чӣ хеле мекунед бирен Россияда ғуломӣ кунед, кор кунед, намедонам оилатона нигоҳ кунед. мо оилаи шумода кордор нестем,
ягон сум налог боша битем ва мо интизори дигар давлатҳо ҳастем ки кай барои моро пул ҷидо мекунад солона фалон миллион фалон миллион фалон миллион барои образованӣ барои ҷидо мекунад мо ҳамро байни худмон тақсим мекунем и қавқашда дарафт мешинонем арча мешинонем гил мешинонем пешошда мерем селфи мекунем ва барои шумо нишон метем обод шидестай тоҷикистон ва қай дига ҳамн қувваи барқа мефурӯшем замин мефурӯшем ҳамун кӯмир мефурӯшем ҳамун чизе ки ҳамун иқа наркотик бизнес мекунем яъне ҳукумати мо и коро хати сар кор дорад наркотик бизнес мекунем ва ҳукумати мо ба и коро сар кор дорад оружияи дигар давлатҳое ки оружия мефурӯшанд посредни давлат ҳастем ки имрӯз через давлати мо оружиёро бигем ба дигар давлатҳо мебароранд мефурӯшанд бигем ҳамин хати омада истодем ҳамин хати якчанд инсон ба ном миллионер миллиардер аст я чандин миллион доллара диздида биромадагӣ ҳастанд рақс бозӣ доранд ва барои экономика касе фикр намекунад дар оҷа ки мо экономикаро дар болои экономика бояд мо кор кунем экономист дар кор аст оҷа инсон дар кор аст фикр кунад одаморо ҷалб кунад дар оҷа бишнона бигӯ бародари азизам бояд мо чӣ кор кунем чӣ производит кунем дар ҳолате ки як айфон буҷааш солонаи буҷаи россияе ки нефт газ добивад мекунад зиёд ҳаст як дона айфон телефон яъне буҷааш ай буҷаи як давлати второи держава в мире мегӯянд ку буҷаи солонааш даромадаш ай даромади россия зиёд аст ай дуюм державаи дунё зиёд аст шумо пас хитон бизанед фикр кунед бибироед ҳаматанои азизам барои шумо асал ваъда додан шакар ваъда додан қанднабот ваъда додан зиндагии хуб ваъда додан яъне ки и чиз худаш бигем ки як хатотарин чиз аст воқеан ҳам хато аст аввалин чизе ки торгови центра давлат намесозад яъне ҳукумат аз буҷаи давлат торгови центр намесозад и чиз ва намиҷам ҳамин давлате ки ман қарор дорам чандин торгови центро боша яъне ина давлат худаш сохтагӣ нест давлат чӣ кор мекунад давлат иҷозат метаҳад ба ҳамун тиҷорои калон бизнесҳои калон ӯ меоянд месозанд ва ӯ бизнес мекунанд дар и давлат ва ӯ тиҷорҳо дар тоҷикистон намесозанд и чиза барои чӣ барое ки мо 10 миллион аҳолӣ дорем 3 миллион мон ғарибу муҳоҷиру дар ба дар аст 1 миллион дигамон кампир пир мусфед дар ҳамо гуфти ҳамо гапо 200 сомон 180 сомон пенсия мегирифтагӣ пенсионеро аст ӯ орд гирифта хӯрда наметавонанд ва қай дига гудаку чудак дорем я 4 тай дига дизд дорем барои 4 дизд ӯ намеянд торгови центр бисозанд торгови центр гуфтам ку содержание ва даромад бояд дошта бошад ӯ чиз даромади худша дошта бошад ман имрӯз як видеои дига мемонам шумода насиб куна ай магазин сёмка кардагӣ ҳастам барои тиҷорат кардан яъне чӣ бояд кард барои тиҷорат кардан завод сохтан дигар чиз муҳим нест аммо шанс дар кор аст мо дар ӯ ҳолат метавонем торгови центр созем яъне иҷа ӯ ҳолатҳо аст мо метавонем торгови центр созем мо метавонем тиҷорат ягон чизҳое созем ки яъне зеботарин ва хушрӯтарин баландтарин яъне одам ҷалбкун бошад дар он ҳолат мо метавонем бисозем ӯзбекистон қазоқистон қирғизистон туркманистон тоҷикистон мисли аврупо барин сарҳадои мобайнша мегиранд мепартоянд ва гирдошона бақувват мекунанд яъне мобайн фақат ҳамн хат мемонад дигар дар уҷа политсия ва ғамтӣ ва и чиз намешавад яъне одамо озод аз ӯзбекистон ё ки аз қазоқистон саҳар метавонад биёяд тоҷикистон то бегара бигарда харидша бикуна бегаҳ бирава ватанаш бе ягон мушкилӣ боша бе ягон печатзанӣ ва контролкунӣ ва суду прокурорбозӣ ва и чиз набоша дар ӯ ҳолат мо метавонем торгови центр бисозем барои чӣ барое ки мо на танҳо барои 7 миллион 6 миллиони ё ки 3 миллиони тоҷикистон балки 3 миллиони тоҷикистон 10 миллиони ӯзбекистон 3 миллиони қазоқистон 1 миллиони туркманистон 1 миллиони қирғизистон яъне ино меоянд харид мекунанд аз уҷа и мардум меояд харид мекунанд мо дар ӯ ҳолат метавонем ин чиза бисозем барое ки яъне ки иҷозат битем ва дар ӯ ҳолат ҳам меояд инсонҳои ҳамхел торгови центр қати заниматсия мекардагӣ
тиҷорҳо меоянд дару давлати мо месозанд ки дар ӯ ҳолат то ки харидорҳо аз дигар давлатҳо ҳам битунанд биёянд бигиранд. яъне ки дар торгови центри мо агар ҳозир ман бирамам мисол пешим даст параи раҳда агар ҳозир бирам дурунҷта бидурам ҳама бигем ки қариб аз дигар кишварҳо омадагӣ. барои чӣ? барое ки дар кишвари ӯ шояд ҳамун як чиз қиматтар аст ва иҷа меоя ҳам тамошо мекуна, ҳам як рӯз ним рӯз места, ҳам чиз чораша мегира мерава мехостаги чизча. яъне бибинед тамоми сумдорои авлодои Раҳмонов барои шопинг яъне либос харидан, барои чизи чора харидан парвоз мекунанд, мераванд Дубай, парвоз мекунанд, мераванд дигар ҷо, яъне ки аз дигар ҷои чиза бихаранд. аз Тоҷикистон не, тем более ӯ бо Тоҷикистон намехарад. ва торгови центра барои кӣ мехсозӣ? ё ки ҳамо здани ҳандалак харбзара ба кӣ сохтан амуро? Кӣ ӯро содержат мекунад? солона ӯ қадар краска ва ӯ қадар оина ва ӯ қадар қувваи барқ ӯ қадар расход мекунад дар як сол ки дар уҷо чойхона бикушояву чой фурӯшад, ав дурунҷу намедонам як ош фурӯшаву бишинад. И реально далбаёбӣ аст. реально беақлӣ далбаёбӣ инсон ҳаст ки яъне ки инсон барои чашми шумо да хок задан як бор ҳамун 1 миллион $500,000 расход мекунад, сохте мена рақс мекунанд, бозӣ мекунанд, мебаранд одаморо гирдашда рақсу бозӣ, баъд аз ӯ алаф ҷиқидагӣ то дурноша алаф биромадагӣ то кришоша гуфти ҳамун гапо хоб рафтааст. агар шумо бидроем бибинед як здани калони баландетажи Дубай да як сол барои содержаниш чанд қадар расход мекунад, танҳо ов бировардан ва ов таъмин кардана солона расходи овша ҳисоб кунед ку ними Тоҷикистона месозӣ. яъне ин чизи баланд худнамоишӣ кардан, чизе ки крупни сохтан, мегӯянд ку ҷогата нигоҳ карда почата дароз кун. яъне ин чиз барои мо нест. бозор, дуконҳои хурд бигем ва ҷойҳое ки боша хурд боша, яъне ки содержани ӯ арзонтар боша, яъне солона расходиш арзонтар боша. яъне ин чиз барои мо ва экономикаи мо, ояндаи мо да ин чиз лозим аст, на ин ки торгови центр бузург сохтан ва ғайраҳо ва ғайраҳо. аз он ҷумла ин мактабе ки 5 та расход кардааст, Путин сохтааст, додааст ва имрӯз бибинен краскаош беҳад зебо, ай соли дига бибинен кадом аҳвол аст. барои чӣ? барое ки мо боришот дорем ва ғайра ва ғайра ва ғайра ва ғайра. ура нигоҳ кардан дар кор аст. барои алафоша дравидан мисол гирд атрофи мактаба тоза карданда дика се кас кор да гирифтан дар кор аст як мактабда ки солона барои 1000 сомонӣ моҳона 1000 сомонӣ ойлик битӣ, якташ 12000 24000 гуфти ҳамун гапо се касда 36000 сомон маблағ дар кор мешавад ки да як сол ойлик битӣ 36000 сомон. агар 1000 сомӣ мо бутем, агар оқадар нагуфтистам моҳона 1000 сомон 36000 сомон дар кор мешавад ки танҳо алафоша бидрава буруванд кӯчаша атрофоша солона. вот это вот просто амо тамиз кардани алафош солона нем қадар пул расход мешавад барои ӯ мактаб. шумо фикр доред эмомалӣ пула мета ҳар сол фалон литр краска дар кор мешавад ки гирд атрофи ӯра краска кунӣ. эмомалӣ пула ҷудо карда метавона якҷо ҷудо мекунад пула. боз ҳамин зулм сари кӣ меояд? сари талабаҳо меояд. ремонти мактаб мешавад, ҷамъ кунем пула. барои чӣ рӯз то рӯз мактабҳои мо фасод шида поён зада рафта истодааст? барое ки сабабаш мо солона ҳамун маблағеро надорем ки ҳамун мактаба содержат кунем, яъне ки нигоҳ дорем. дарш мешкана, қилфш мешкана ва ғайра ва ғайра ва ғайра ва ғайра ва фалон қадар пул да як сол дар кор мешавад ки мактабда ҷудо кунӣ то ки илм бигиранд кӯдако. кӣ мекуна ин кора? кӣ ҷудо мекуна ин пула? мо танҳо фикр мекунем сохтани ӯра, мо танҳо фикр мекунем ки бадани ӯра, аммо мо фикр намекунем ки ӯра расходи солонаш чанд аст ва мо аз куҷо қадар пула бояд пайдо кунем ва ира бояд мо нигоҳ кунем. зана гирифтана мо осон аз зан мегирӣ, ҳам туи да $5000 расход мекунӣ ё $4000 зана мегирӣ меёри хона. аммо солона хӯроки зан дар кор аст, либоси зан дар кор аст, нигоҳ бини ӯ дар кор аст,
карафари ӯро обеспечивать кардан. Дар курас агар нигоҳ кунӣ, дар 3 сол дига пули аз зани дигарро дар ин зан расход карда, танҳо хурду хӯрокли босишда. ин чиз реально ҳаст. Аммо проблема дар ин аст ки ин мушкилиро барои мо намегӯянд ҳеҷ кас. Фақат мегӯям мо Тоҷикистон бием, Тоҷикистон гарани обод мешавад. Мо зур мекунем. Аз куҷо? Аз кадом тараф? Як сохтани ГЭС мо доштем проблема, ҳа? Як ГЭС сохтан проблема доштем. Каримов намонд, сохта натонистанд. Иҷозат намедод Каримов. Яъне ки мо ҳам зависимӣ ҳастем аз давлатҳои бар, ибар, чап, рост, боло, поён. Гуфтиам гапо аз ҳамаи давлат. Ино ҳам давлат ҳастанд. Чӣ коре мекунанд барои зиёни агар давлати ӯ боша, ҳар коре ки мо мекунем, ӯ иҷозат наметиҳад. ё ки ӯ давлат як коре кунад ки зиёни давлати мо боша, мо иҷозат наметиҳем. Проблема экономика бардоштани ватан дар дӯстӣ ҳаст. На дар сари Эмомалӣ, на дар сари оппозитсия, на дар сари як инсоне ки мегӯяд ки ман мекунам, ман зур мекунам. Не. Агар ки мо дӯстӣ ва ошкор бо байни Ӯзбекистону, Қирғизистону, Қазоқистону, Туркменистону агар надошта бошем, байномонҳои экономикамон байни якдигар набоша, мо наметавонем ягон пешрафт карда. И дурӯғ аст. Барое ки ту наскӣ мебурорӣ, барои наскита фурӯхтан бояд на Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон бояд ба уҷа ту як чизи хуб дошта бошӣ, равабиёву додигирифти хуб дошта бошӣ ки ҳам наскита вода фурӯшӣ. Мо ягон держава нестем ки дигар мо зависими бисёр ҷоҳо бошаву мо маҷбуран ё ки намедонам фурӯшем, ё ки талабгор бошанд, дигар аз мо дигар инсон кора карда натавонад, ранги хитои барем ки ам бибурорем тамоми дунёро таъмин кунем. ин чиз худаш нодуруст аст. Сохтани як чиз. Имрӯз Россия сохта фурӯхта наметавонад. Мефаҳмед амира шумо? Имрӯз Россия сохта фурӯхта наметавонад. Фақат газ, нефт. Оли мегӯянд ки чӣ ба мега ово гум шида истодан. Яъне ки мардум ово гум шида истодан. Нест. Ама мебини канали Калон 2 рӯз баъд мебинан гум шид. Ё ки чизи орол буд, Каспий буд дар Қазоқистон, ҳамтая баҳри Калон гум шид. Ҳама ҳайрон монданд. Куҷо шиди ов? И куҷо шид? Дигариш куҷо шид? Фалон ово куҷо шида истодан? Гум шида истодан. Аммо як одам фикр накарда истодааст ки мо ай таи замин, ҳамун руғани замина кашида гирифта истем, нефт, газ, ҳамаро гирифта истодем. Ӯ таҳ ковок шида истодааст. Ягон ҷо шикоф мешавад, ҳамун ҷоро ов пир кардеста ҷоша. Яъне ки барои ҳамун овам ҳамун ҷои жидкиса рафта пир кардеста, и жидкис. Медонед шабу рӯз миллион тонна кашидестан айта. Ӯ дуруни заминда қатъи лои аралаш нест ки ӯро фучи бигирӣ. Ӯ ҳамхел слой аст, ҳуй аст, ҳамун нефт аст, ҳамхел ҷамъ шидаги ҳам слои руған аст, ҳамун жидкис. Ва ӯро мекашӣ мегирӣ, ӯ холӣ мешавад дурунаш. Бояд ӯро як чӣ пир кунад. Барои ҳамон ово гум шида истодан. Барои ҳамон озероҳо гум шида истодаанд. Барои ҳамон каналҳо гум шида истодаанд. Барои чӣ? Барое ки меёванд оста шикофша нам мешава, мерава, меёва, пустои ҷое мереза, мерава ҳамунҷо. ҳамун ҷои пустои ҷои нефти качат кардагӣ. Барои чӣ? Замино треск дода истоданд. Барое ки мекашанд нефт, газа кашида гирифта истодан, фучида Россия ва дигар ҷоҳо, ва бигем ки уҷа мешина, холӣ мешава. Слои ҳамун ки жидкис ки аст, ҳамун жидкиса ки гирифта ӯ слои холӣ мешава. Баъд мешина замин. Попробуйте кунед дар хонатон як фундамент бирезен, таи фундамента биканем, полный рост биканем, як ду се ҷошта камтар лоёра монена, баъд интизор шен як рӯз ду рӯз чӣ мешава? Оста вазмини ҳамун фундамент ҷиқида, ӯ бидаги ҷора ҷиқида пачах карда, таки холӣ аст, мешина ӯ фундамент. Аз он ҷумла заминам ози ҳамин аст. Заминам ози аз он ҷумла ҳамин аст. Солҳои дароз кашида истодан. Ба ҳамеди пул мекунем, экономика мекунем. Аммо ё фикр накарда истодан ки ино замина угробит карда истодан. Табиата угробит карда истодан.
اگه خدا نمیدونست که همون نفت در تای زمین آفرید، значит همون жидкость در همین زمین در کار هست، نه اینکه او را گرفته سوختن در کار باشه. او жидкость لازم است برای همین قپیدن یا که نمیدونم смазка کردن همون لوی زمین یگون چیز، همین چیز در کار است. این چیزی نیست که اکولا مرد و دینозاورا مرد و تینозاورا مردن و بر روغنای همو جمع شدن نفت شدن. این دروغ است. این چیز این چیز واقعیت نداره. خداوند همون چیز سلوی آفرید، همین жидкость هم آفرید، نه که اما این жидкость ای مردم خیلی کرده در دادنش یافتن، این کشیده گرفته ایستادن فروشیده، اما نمیدونن تای زمین پوستای شده ایستاده است. ولی کامروز اکیانا گم میشوند. کامروز میبروی اکیان نیست، سر میخیزی ای که جو شدی اکیان. Ватра история друг ми навишан, океан был здесь, океан потерялся, океан не знает. Ну, тай замина кашиден ама жидкость гирифтем, рафт океан да ҷои ҳамун жидкость пиршид. яъне ина хеле камбудиё аст. ира пеши раша намегиран ҳичка намеган ки бародар ина камбудӣ аст, ина кор нодуруст аст. мефаҳмед? یعنی که برای همین طبیعت همو ویران کرده ایستادیم، طبیعت همو جزیر کرده ایستادیم. با امید اکونومیک گفته روسیه طبیعت جزیر کرده ایستاده است، یا که دیگر جو طبیعتشون جزیر کرده ایستادن. و کامروز باید ببینین основной نفت یعنی که در تای آب بسیار است. میدونین برای چی؟ در یک شیشه یکی نمی стаканда روغن بریزین، روغن بعد болошта слой ягончи партоем, болоида об бирезем. об таи ҳамин руған намегзарад. ҳамин нефт ҳамун ба қудрати худованд ҳамун хеле сохта шидагӣ аст ки барои қапидани ҳамин об ҳаст. ман ҳам хеле тасаввур мекунам ки ҳамун питатса карда рафтанӣ намемонад. худованд ба қудраташ ҳам хеле сохтагӣ аст ки ҳамин нефт ҳамун ранги я защитни слой аст. мо защитни слоя кашида гирифтесем ай таи океано. мо против табиат кор карда истодем. вақте ки ӯ холӣ шид, об бирафт, тамом, Аллоҳу акбар, нест. разрушат карда истодем, мо замина разрушат карда истодем. худмон ба дасти худмон. ولی میگن که فلان سالها، یعنی در 1050 سالها نفتی فلان دولت تمام میشه. یعنی همون سلویا و همون چن کردگی هستن، همون سلویی که همون قپیده ایستادگی سلویا ای تای زمین پل میکشن میگیرن، کوک میشه تمام. تای زمین کوک باید با زمین فرو بروه، یا که اونجا آب باشه آب جای اودا میدرویه میروه. بعد دلنشش چی میشه تای او سلوی بعدی گرفته شدن و دلنش زمین کجا میروه. ما خودمون قیامت نزدیک کرده استیم ده، با امیدی پول کار میکنیم. گفته ما قیامت خودمون با خودمون نزدیک میکنیم. این اپاسنی چیز است. شما فکر میکنید که بسیار دولت ها نفت ندارن، بسیار قطعه زمین ها، یعنی طرف اوکیانی یا که اروپا یا که دیگر جا خیال میکنید یا نفت ندارن، تای زمین ده ندارن. بعضی جور بسیار دارن، یا میدونن تای زمینشون سلویش نفت سلوی هست. یعنی که سلوی نفت تنها در روسیه خداوند آورده آفریدگی است سلوی نفت و یا در قزاقستان سلوی نفت آفریدگی است تای زمین ده و در دیگر قطعه آفریدگی نیست. نه این چیز اشتباه است. این سلوی نفت در همه تای زمین خداوند یک خیل آفریدگی است. پروستا اینو نمیکشن، میدونن که کاتاستروفا میشه عاقبتش. لوچ ایترا میخرن مون تریتوری کاتاستروفا شوه برو تریتوریو چینی نشوه. یعنی خیلی کمبودیو زیاد است در دنیا. این کمبودیو خیلی زیاد است. پول، نفس، انسان خیلیش در قبر میدوزه. با امید نفس عیناً همه چیز است. و امروزه حالتی که ما داریم
имрӯза ҳолат шароите ки мо дорем ана агар бигем ки 50% айби эмомалӣ бошад ки мисол бо ҳамсояҳо бо давлатҳо мисол ина имрӯз қирғизистон қати проблема карда истодааст фардо афғонистон қати проблема мекунад баъд фардо ё ки то ҳамин рӯза ба узбекистон проблема мекард меовард яъне ин нишонаи ӯ аст ки экономика аз куҷо мешавад баъд ба рақс ба бозӣ ё ки талаби фалон кора кардан чӣ ба намешавад ба рақс ӯ корбуд намешавад ба бозиам ӯ корбуд намешавад ё барои шумо фардо ваъда додан ки фардо тоҷикистон гулгулшукуфон мешавад ҳаматон ҷойи кор пайдо мекунед ягон кас марди корӣ намеравад ягон кас ин афсона ҳаст ин афсона ҳаст бенози шумо хона дорем ман як кувалда мегирам хонатона полни рӯз вайрон мекунам мегӯм бисозен ҳами хонатона шояд ман хонаи шуморо як ҳафтада вайрон кунам аммо хонада як ҳафтада шояд вайрон кунам кувалда бигирам бизанам як ҳафтада ҷазириш кунам аммо шумо ҳамн хонара чанд рӯзда соз мекунем савол мешавад барои шумо ҳамватанам ту дар чанд рӯз ҳамн хонара баргашта вастанавид мекунем о чизе ки ман дар як ҳафта вайронш кардагим шояд барои ту сол дар кор мешавад оро барқарор кардан аммо ман як одам метавонам вайронш кунам кувалда гирифта аммо шумо 5 каса оро соз мекунед як хиди тоқа дига оро соз кардан наметавонед айнан имрӯза ватани мо анамо аҳволда қарор дорад номи як одам вайрон кард уҷада 5-6-10 нафар дар кор аст ки ӯро барқарор кунӣ яъне ки ӯ як 30 солда вайрон карда бошад шояд 90 соли дига дар кор мешавад ки ӯро баргардонда вастанавид кунӣ ин чиза ҳақиқатча гуфтан дар кор аст ки фардо мардумам яъне ту чӣ ҳастӣ ҳамн хел қабул кунад ва барои сохтанам фардо омада гребон тана қапане даро нави европа мешитӣ дар интернет ваъда медодӣ ку чӣ ба ина 10 сол гузашт ина 5 сол гузашт чӣ кор кардӣ ту чӣ кор кардӣ ту яъне ин чиз нашавад рӯзе зеленский нав президент шид пеш аз президент шидани зеленский рости гапа гӯ ман бисёр як пропаганда бурдам яъне ки барои мардуми украина дар европа будагӣ аки ин чиза вақтш омада ки бигем ман мешавад бисёр бигем ки ба мардуми украина суҳбат гузарондам барое ки то ки зеленский да овоз битан вақте ки зеленский нав хича дар президентӣ монда буд ман бисёр ҷоҳора мегаштам стройкода мерафтам украинсо кор мекардан ҳамроҳшон суҳбат мекардам мегуфтам поддерживайте зеленский бисёр одамо мегуфтанд ӯ комикаи дигар чиз аст аммо ман ҳамроҳшон гап мезадам хулас як одамам агар ба гапи ман даромада овоз дода бошад иштибоҳ кардагӣ нест аммо бигем ки где-то як 3 моҳ 2 моҳ ма полни рост ку фақат украинсо қати гап задагим ки то ки зеленский да овоз битан яъне ки как бесплатный реклама бесплатный пропаганда бурдагӣ ҳастам ки мардум зеленский да овоз битан тамоми шиносои украинсо ҳамн гап мезадам баъд аз як зеленский президент шид аки гапи ман нест ки ба гуфтаи ман ин президент шид ё ки ба овозаи ман не ки хай кӯшиш кардам то ки саҳмама бигзорам баъд аз президент шид 3 моҳ 4 моҳ айбайн гузашт баъд дар як ҷо боз ҳам ҳамун ҷавонои украинсо ва ғайраҳоро дида мондем шиштем амғел суҳбат карда баъд гашт гуфт ки вот ты сказал короче мы вот голосовали гуфт нихуя гуфт ничего не изменился гуфт ты вот агитировал гуфт вот мы голосовали что изменился гуфт теперь объясни мне гуфт что изменился гуфт да он даже не сажает коррупционеров он даже ничего не может делать гуфт да манда яъне ки он ҳеҷ кор карда наметавонад ҳеҷ кар оли коррупсионерро тирма накардааст мардум тасаввурш ки коррупсионерро бояд сразу тирма кунӣ ва ман гуфтам чанд сол шид дар стройка кор мекунӣ гуфт ки як 6 сол мешавад дар стройка кор мекунам ман гуфтам майле ҳамин дома гуфтам фасад задани гирча чанд рӯз намезанӣ баъд гуфт ну хай як
2 моҳ дар кор мешава гуфта заданда, 60 рӯз дар кор мешава ки мо ира якум силои дуюм силои краскаш қатӣ 2 моҳ дар кор мешава, як доми калон буд. Гуфт ки 60 рӯз дар кор мешава ки ҳамира фасадча мо бизанем. Ма гуфтам агар наи 2 та дома бизанӣ, яъне 4 моҳ дар кор мешава, ҳамин хел аст. Агар наи 4-5 та дома бизанӣ, яъне 1 сол дар корот мешава, ҳамин хел аст. Барои камира просто фасад заданда. Бале. Чанд каса мезанен ира? Хай бригада қатӣ гуфт. Агар худу тоқа бизанӣ чӣ? Гуфт ки ма зада наметавонам худум тоқа. Ма гуфтам ту представит ки ӯ инсон худаш тоқа, ӯ як дом нест, як страна домадагӣ аст, главнишида, бояд ӯра ислоҳ карданда, бояд бидона чӣ кор кардан дар кор аст. Ӯ нест омади фалонира зиндон ки, дигариша тирма ки, фалон олигарха, инаиша маҳкам ки, инаиша тирма ки, инаи военняи преступникаи суд ки, и намешава и чиз. Шояд инсоне ҳаст ки дар уҷа ислоҳ мешава, яъне бо ӯ кор кардан дар кор аст. барои як инсона дар соҳаи як военни профессионал тайёр кардан 7 сол расход кардан дар хита, шояд ӯ инсон 3 моҳ 4 моҳ дар ислоҳ мешавад, яъне аз кардагиёш пушаймон мешава, мега хай система ҳамин хел буд, мо кора кардем, яъне дуруст мешава, дар бари ту рост мешава. аз он ҷумла ватани мо ҳам ҳамин аст, на ин ки фардо барай ҳамаро биги зиндон кӣ. барои ҳар як мутахассиси ҳамн соҳаое ки ӯо кор кардан омадан, барои чи сохтори ҳарбӣ бошад, чи полис бошад, чи дигар сохторҳо бошад, барои ҳар яктаи ӯро омода кардан 5-6 сол вақт дар кор мешава ки барои омода кунӣ. ва ӯ омода ҳаст, агар гарчанд иштибоҳкорам бошад, шояд ислоҳ мешава. яъне барои дизд агар шанс бошад диздӣ мекунад, шанс набошад диздӣ намекунад. медонед намира? дизд, оддитарин дизд бозор меравад, диздӣ мекова. агар ҳама одам да шанса ёфт медизда, не ки шансаш набошад диздиданда, намедизда пули ӯра. ва сохторам, яъне ки ман украинсо қатиам хел суҳбат кардам, сохторам ҳамин хел аст. ҳамин инсонҳо имрӯз ҳамун фурсата доранд барои диздидан, диздида истоданд. фардо агар барои ё ҳамин диздидан фурсат набошад, ё намедизданд. барои имкон овардагӣ, яъне ки система ҳаст, имкон ҳаст бидизд. шояд ман бошам, ман медиздидам, шояд таам боши медиздидӣ, шояд ҳаминҷа бигем ки чанд бинандаи аст, шояд ҳаминҷа боша медиздида. оддитарин чиз ҳамин чанд қадар ҳамин одами инсон ҳоҷи мирзо да садақа бите мегира, як бор намега ки баса е бача. инами 1 миллион одам қатор бестем, биёен 1000 сомони ҳоҷи мирзо да додам бигирем, намега ҳамо ҳоҷи мирзо ки е бародар биен майнам 100 каса гирифтам 1000 сомонитона, басай биё бирем бо дига кас да битем, намега и гапа. мисол оддитарин чиз, як инсоне ки худо бо хабар аст, худо гуфтагӣ аст, суханҳои худоро истифода мебурдагӣ инсон 1 миллион нафар намхели даромада 1000 сомӣ партофтан бигирен, бас гуфтагӣ гапа намедонам. намега ки инсон худованд мара гуфтагӣ аст ки нафса бидор. яъне ин чиз дар ҳатто ки инсони динӣ дида намешавад. ҳоли куҷо раст як инсоне ки худоро худои бердӣ мешиносад? конечно фурсат аст, диздидан мегиранд ино. ҳамин чӣ қадар ҳамин фурсати диздӣ барои ё бошад, ино ҳамон қадар медизданд. яке ҳамон рӯз агар ин фурсат, имконият, ин имрӯз садақаи ҳоҷи мирзо кам шидааст, ҳамудам шукрона карда зиндагӣ дорад. бо айда зиёд бите, бо шукрона карда зиндагӣ мекунӣ, бо зиёдаш бар бите, бо шукрона карда зиндагӣ кардан мегирӣ. яъне ки ин намега ки барои ман зиёдтӣ шид, ҳамун диздам намега ки барои ман зиёдтӣ шид, ман ҳамин сол медиздам, мисол биёед $20,000 медиздам, ман васай дигаша намедиздам. яъне ин калимаро дизд намега. инсоне ки дар сохтор, дар структура кор мекунад, дизд аст. ин калимаро намега ки ман ҳамин сол $50,000 медиздам, бас дига дар кор нест, фалон чизоро медиздам, 50 та мешава, дига намедиздам, дигариша дар давлат расход мекунам. яъне ин чиз ба дизд ин чиз ин тасаввура надорад. дизда чанд қадар омад, мисли ҳамон эшоне ки чанд қа садақа омад қабул мекунад, диздам ҳамон қадар медиздаш.
برای که فرصت هست و تمام خیلی برادرم دیگری تمام خیلی است و غیره تمام خیلی است. اگر کوادرات شکاتوری که شما میزنین مثال گیریم 1000 سوم باشه، اگر همون کوادرات شکاتور اگر ارزشش تا 50,000 بخیزه کو شما با خرسان میشه. عادی‌ترین انسانی که همین شکاتور میزنه اگر کوادراتش تا 50,000 روبل بخیزه شما میگین اگر هم 55,000 میشید با گره نیزور میشید. یعنی که شما نمیگین که یه بیس یه 1000 سوم بود، یعنی که ارزشش مثال 3000 شبه بسه. من یعنی همین خیلی از نفس انسان همین را طلب میکنه، همین را طلب میکنه و همون ساختارهایی که ما امروز داریم کار میکنن اینو هم عیناً همین است. یعنی که چند قدر فرصت دزدی برای یو هست هم قدر میدزده. یو بس گفتنی گپ در یو نیست، نه تنها در یو بلکه در انسانیت نیست. اگر که این فرصت باشه برای او انسان، من گفته ایستادم که عادی ترین چیز مولی که صدقه در یک خانه برین 10 نفر صدقه کنین 10 نفر هم خاندان قبول میکنن. اگر که او خاندان باز بدونه که آن اوجه یک خاندان دیگه هم شرایط همین خاندان داره 10 نفر بیار صدقه که هم را قبول میکنه. نمیگه که بیا 5 تا تمام دادین تشکر اکا جونوی عزیز اونجا یک شرایط دیگه همسو یک اونم قشلوق ده پایانتر ده یک آدم دیگه همین شرایط ما را داره 5 تا دیگه تون ودابتی ایگه پا نمیگه 100 نفر بته برده مثال آردش بر دیگرش بر روغنش بر کارچوکا پیازش بر اگر در همون کوچه با پایانتر ده یک آدم دیگه همین شرایط داشته باشه همون انسانی کم بغل هم همین گپ در دهنش نمیاره که بگه که بیا 50 تا تون ما دابتین 50 تا دیگه تون برین او دابتین چیزاتونه برای که او هم همون شرایط داره. این طبیعت است میدونه نمیره و ما بسیار چیزا ما خیال میکنیم که او یک آدم دزدید او را باید نکازات کنی او را باید باری سود کنی او را باید نمیدونم فلان کنی یا که دیگر کار کنی. اما ما فکر نمیکنیم که او دا همین فرصت هست امروز اگر تدام باشه میکنی این فرصت ما این چیزا ما پروست نمیگیم. اگر که ما همون فرصت دزدی را از همون محروم کنیم همون میتونه بدزده میکنه میکنه نمیکنه او متخصص است او تیار متخصص است کار میکنه برای امکانی دزدی نیست. بله اکو گرفتگی دیل عادت میکنه و خوردگی با خشخشش میکنه گفتیم گپو شبو خوبش نمیبره یکی عادت میکنه بعد میدونه که دزدیدن ممکن نیست یا که تماجنیای ما باشه یا امروزه گایای ما در کوچه میبروین عجبیو بته پولا این اجت خطا کردی بقای کردن شما خیال میکنی که اینو فرصت دارن کرده ایستاده این فرصت برای محروم باشه نمیکنن این کارا. انمو محروم میکردگی از این فرصت اینها را ما و شما هستیم و دولت از نمیخیل فساد زدن به یک طرف خوبتر رو میگردانه این ما و شما هستیم. یعنی میریم یا در توچکا میمونیم پول قانون بیدار میکنیم نکازات میکنیم کردگیوشه نه بگیم کمی که دست زد نکازات میشوه برای همو استوستا اینو میترسن نمیکنن برای که مردم ما همه ما همه عادت داره. حتی که تاکسیستی عادی ترین ما همه عادت داره. حتی که نمیدونم یک شکاتورزن کوچروی ما همه عادت داره. میدونی؟ مردی کاری ما همه عادت داره. مردی کاری همه عادت داره. یعنی چه خیلی کنیم امرو نایبت کنیم یا دوستم زیاد بگیریم. میره اگرو دا پیبول کنی میگوین همه اگرو تا پیبول کردن در کور است همین سر نگاه میکنه تنستی کو ریسک همو بولو اکش کم کم که میگردونه که همو ببینه که هم زمین گشتگی است. یعنی که صدقاً کار نمیکنه برای چی؟ برای که میخواد را نایبت کنم پول بگیره تیز بروه. یعنی این چیز یک ساختار و حکومت دارای ما نیست. اما امام علی رحمان همین را کنترل کردن نتونست با ساختارش. پرابلم امام علی سر این چیز است که این را کنترل کردن نمیتونه. برای همه اکونومیک ما نیست دزدی میشود. روسیه
Россия чаро ай налог зиндагӣ карда наметавонад. Гуфтам ку 150 миллион аҳолӣ дора, 25-30 миллионаш алкаш аст. Яъне ки ягон грамм даромад намеёрад, ягон доход надорад. У зарари холӣ аст. Намо турбара мебара, медизда, мефурӯша, меда мекана, мебара, мефурӯша. Хоб як чанд миллион дигаш сохторда кор мекунад, вош иёша ғорат карда мегардад. Нест экономика. Россия ай налог зиндагӣ карда наметавонад. Яъне ки давлат ҳаҷмша содержат карда наметавонад. Хитой 150 миллиард дора, уна мардак агар як суми рӯзона агар бигира 150 миллиард сум пул рӯзона даромадаш мешавад. Яъне ки ӯ метавонад более-менее аз ҳисоби налогаш худаш худша содержат кунад. Барои ҳамон имрӯз Хитой бенефт, бегаз, беғайраҳош ай налоги ҳамон ҳукумат, яъне халқ давлата то намиҷара экономикаша чӣ кор кард хезун. Барои мардумаш зиёда сафпадад мекунад, ё ки бигем ки ҳамон барои экономикаша аз мардум гирифта ба худаш расход карда. Ва ҳамун чизе ки торговый центра содержаниш қимат аст. Гуфтам чанқа ҳаҷмиш калон боша, ҳам қадар содержаниш қимат аст. Ҳамон ҳаҷме ки Россия дора, ҳамон ҳаҷм содержани талаб мекунад, пул талаб мекунад. Фалон минтақада инеқа пул дар кор аст барои раҳ, об, намедонам газ, свет ва ғайра ва ғайра. Барои ӯро бурдан ҳар сол ӯро ремонт карда, таъмир карда истодан, коргар ва ғайра. Ина қадар пул дар кор мешавад. Россия надора ин пула содержат кунад. Барои ҳамон Россия аз дуздӣ зиндагӣ мекунад. То имрӯза бигем содержани худша аз дуздӣ мекард. Барои моро авқот медод. Дар ҳамон вақти СССР ам мебировардагӣ чизи Россия ам жугли буд, дидона қанфити мармалот буд. Аз холестерин аз ҳамон чиз мебировард, мармалотни қанфит буд. Тамом. Ами мо утра нону қанфита медодан, мехӯрдем, хоб мо пахта мекардем, ҳамара меовардан. Ҳамон пахтарам обработка буд, дар Россия намешид. Представите, Россия аз мо гирифта, боз дар хориҷ, Америка, дига ҷода пахтои моро мефурӯхт ва пул кор мекард аз ин чиз. Пилла, ҳамаи ҳамин чизи моро. Яъне ки мо содержитель будем. Заминуда кор мекардем, пахта мекардем, картошка, пиёз, замин, гандум, ҳамаи ҳамин чизоро мо карда СССР содержителеш, яъне бобои мо, падар, модарои мо ино содержители СССР буданд. Ва имрӯз ва ҳамон кори моро тамоми маблағша кашида гирифта мебурдан Москва, баъд распределят карда бо худшон зиндагӣ мекардан камод. Барои ҳамон имрӯз Россия флотша содержат карда наметавонад, барое ки флот солона карабл иқадар расход дора, ҳамаи ҳамин чизо, яъне ки ин чизоро оста-оста аз даст бой дода истодааст. Ва ира экономисту инсон ки мефаҳмидагӣ барои шумо дуруст карда фаҳмонда наметавонад. Меган Россия бояй, Россия бояй. Россия ягон чӣ надора бой боша, фақат нефт ва газ дора. Ина имрӯз нефт газша ҳеҷ кас намехара, дида истоден ҳолиш кадом аст. Нам будаги чортангаи дигаша худаш расход карда истодааст, соли фардош чӣ мешавад номаълум. Барои ҳамин дӯстои азиз, экономика вобастагӣ аз инсон дорад. Чӣ хеле ки мегӯянд ки бизнес, ин бизнес просто инсон аст. Ягон ҷои бигӯем ки чашмбандӣ надорад, фақат ӯро истифода бурданша донистан дар кор аст. Мисол гӯем, ту наскӣ мефурӯшӣ, ту бояд бидонӣ ки наскии ғафз дар куҷо савдо мешавад. Ин оҷа хунук аст, 2 моҳ гармӣ дора, 10 моҳи дигаш хунук аст. Яъне уҷа фақат наскии ғафз талаб мекунад ӯ минтақа. Ва ту бояд барои намон минтақа кӯшиш кунӣ ки фақат наскии ғафз барӣ, наскии тунук не. Яъне барои ҳамон инсонҳо, ҷои инсон ҳаст, ту уҷа метавонӣ ки савдо кунӣ, пул кор кунӣ. Мисол як ҷоро мебинӣ ки доимо гарм аст, уҷа наскии гарм бурда намешавад, наскии ғафз ки дар тобистон наскии ғафз пӯшонӣ, уҷа тунуктарин наски бояд ту барӣ фурӯшӣ. Ҳама вақт дар уҷа наскии тунук барӣ ва ҷои хунук аст, фақат дар уҷа наскии ғафз барӣ. Яъне ки инсоният аст ин бизнес, фақат ҳамон чиза бурданша ва минтақаша ҷоша дидан дар кор аст ва чӣ аст, чӣ меравад, чӣ намеравад. баъзе давлатҳо аст, мисол гирем, фақат авқоти тунука шӯрбо вурем, суюқ гуфтем мардуми хуҷанд дӯст медоранд. Баъзе давлатҳо аст, мисол гирем Германия.
Германия ра хурдаги авқотиш мисол ҳамаш ҳамун авқоти сахта, авқоти суюқ намеравад. Уҷота ресторан бикшои авқоти суюқ кини ҳеч ка намегирад. Мисол гирем. ҳамин хел бигем минтақа ва табиати ҳамунҷаро омӯхта мутобиқи талаботи ҳамунҷа агар ту моли худта бароварда бурда битонӣ, расонда битонӣ ва ту аз уҷа маблағ кор карда метонӣ. Аз уҷа ту метонӣ маблағ кор кунӣ. Барои ҳамун бизнес ин инсон аст. Табиати инсонҳо ҳаст бизнес, фақат ӯ табиата ту бояд бидонӣ. Агар фурӯшанда бошӣ, ту бояд бидонӣ. Представид ки дар Сибир чулки бигирӣ барӣ ё наскиҳои тини какак бигирӣ барӣ, дар бозор савдо дамонӣ бишинӣ. Ки мехарад дар уҷа дар Сибир наскии тиники тира? Кида дар кор аст? Барои уҷа фақат тёплая одежда дар кор аст. Инам хеле аст дӯстои азизам. Барои ҳамаам экономикаи мо нами ҷошт омада расидагӣ аст ва ояндаам барои экономикаро бардоштан бояд бигем солҳо дар кор мешавад. Ана танҳо мардума оле мегӯям ку озодӣ дар кор аст барои мардума, барои мардуми Тоҷикистон озодӣ дар кор аст ё ин ки бигем ки иқтисод. Барои инсоне ки агар иқтисод надошта боша, яъне финанс надошта боша, ӯ озод нест. Ӯ заложники худши аст. Аз озодӣ дида барои мардума бояд финанс, яъне иқтисод, яъне ки шароит бояд боша барои мардума. Шумо фикр накунед ки тамоми дунё демократия да ҳар гӯи хости ҳамонро мехӯрӣ. Не, ин чиз мегӯм худ демократия ё ҳамаш як ном аста. Фарқ надорад. Бигир Тоҷикистона любой ном мон, намедонам, тоҷикратияш мон. Ин демократия просто як ном асту халос. Ягон роли дигар бозӣ намекунад. Аммо ҳамун қонун аст, ҳамун қонунҳои давлат ҳаст. Ту хоҳӣ нахоҳӣ да ӯ итоат мекунӣ ва зиндагӣ мекунӣ. Мардуми мо фикр мекунад демократия ҳамун чӣ хел ки ай модар таваллуд шидӣ, тамом ту озодӣ дига, очатам пачиняция намекунӣ, отатам пачиняция намекунӣ. Чӣ гӯи хости хурда рафтан мегирӣ? Не, ин чиз нест демократия. Дар давлати демократия кунтиҳо озоданд. Не, ин чиз нест. Ин чиз озод нест. Дигаршам озод нест. Ҳамаи чиз новобаста ӯ давлат демократия аст, исломкратия ҳаст, намедонам паштункратия ҳаст, тоҷикратия ҳаст, урускратия ҳаст, не имеет значения. Ном аст ӯ халос. ӯ як ном аст, як бренд. Як либосе мехарем ку Адидас навиштагиай ку, авла фирма Адидас зурай. Халос. ҳамун бренд аст демократия. Дигар чизе нест дар уҷа. ҳар як давлат қонунҳои худша дорад. ҳар як давлат. иҷа миллат ҳаст, қонун аст, давлат ҳаст. чӣ иҷоза додагӣ нест ки дигар бибиро кунилиш дар кӯчана рақс ки бу демократия. итаре ин чизҳо ҳамашон як фантастически дар калаи шумо медозанд ки мо демократия мехоҳем, мо не, ман инсонкратия мехоҳам. фарқ надорад любой кратия аст. қонун дар Тоҷикистон бояд пойдор ва мустаҳкам бошад. қонун ҳамаро контрол кунад. Яъне анамо қонуна ту поймол карда натонӣ, дигар кас поймол карда натонад. Чи дар демократия штраф нест, озодӣ. ҳар кори хоҳӣ кардан мегирӣ. Попробуй дар давлати демократия як ҷои неположен аст, ё светофора сирх бигзар. Бу демократияи озодия. ба мебинӣ озодӣ дар кӣ ҷо мешавад. барои ҳамо ё ҳамашон як ном ҳастанд, як барои фан кардани мағзи сари инсоният ҳаст. представид ки номи ман Акмал аст. агар номи ман Рустам мебуд, ё номи ман Сафарбек мебуд, ё номи ман Қудратулло мебуд, какая разница номи ман чӣ мебуд? Муҳим дар нами роҳ ман мебудам. Дар ҳамин роҳ ман мебудам. чӣ фарқ дорад ки номи ман Қудратулло аст, Сафарбек аст, Акмал аст?
Но, между прочим, секрет агар баротон кушом, асли номи ма Қудратулло аст. Мисол гирем. Аммо по паспорта бигем Акмал омадаги. Чӣ фарқ дорад ки номи ма чӣ аст? ҳамун хела сохтори давлати моро номаш чӣ фарқ дорад, номи ӯ чӣ аст? муҳим қонун бошад дар оҷа. муҳим ҳама инсон, як инсон ҳуқуқи як инсон дигарро поймол карда натонад. инаме қадар чиз аст дӯстои азизам. ана ибод дар бораи экономика ва экономикара чӣ хеле ки гуфтам баротон узр. чӣ хеле ки экономикара гуфтам барои шумо ҳамватанои азиз, яъне ки ҳамин хеле экономика тавлид мешавад ва экономика назар аз расходи ту вобаста дорад. ҳамчуноне ки ҳамин ту ойлик мегирӣ, мисол гирем $1000 ойлик мегирӣ, агар ту моҳона расходи хита чанд қадар эконом кунӣ, ҳамон қадар барои ту даромад мемонад. экономика ҳам ҳамин чиз аст. яъне $1000 бигирӣ барои дар $300 як футболка бихарӣ пӯшӣ, дар $500 як кроссовки бигирӣ пӯшӣ, дар $200 як кепка дар сарат монӣ, ҳафтаи дига кунилич мемонӣ. ҳамин хел аст. мо ба ӯ даромад ва экономикае ки дорем, ӯ даромаде ки мо ватан монда дорем, барои ӯ барои мо таргоҳи центр сохтан, биноҳои баланд ошиёна сохтан, намедонам ин чизо намеарзад. барое ки мо баъд аз ӯра сохтан, барои таъмири ӯ, барои нигоҳу бини ӯ, барои яъне содержани ӯ мо расход зиёд мекунем. мефаҳмӣ намеро? ки курпада нигоҳ карда по дроз кунем, оянда зиндагии мо қадам ба қадам хуб мешавад. ҳеҷ кас шумода ваъда дода наметавонад имрӯз революсия шид, пагаматон ку шоколада зиндагӣ мекунед. ӯ барои шуморо шоколада зиндагӣ кардан, ӯ давлат бояд дошта бошад ки барои шумо битад. бозам маҷбурем магарам шумо хов кунед, боз замини дигар ҷора фурӯшем, бихӯрем пака то мурдантона. яъне ин чиз намешавад. меҳнат ва меҳнат, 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 меҳнат талаб мекунад, то ки мо шумо оянда, яъне худмонам агар зиндагӣ осудаву осоидара набинем, то ки барои наслҳои ояндамон як зиндагии осонтар омода кунем. як зиндагии осонтар омода кунем. барои фақат илм сохтан, техника, технология, яъне ки ин чизода таваҷҷӯҳа бисёр калон кардан. мисол гирем давлати мо ки 93% яъне кӯҳзамин ҳисоб мешавад. агар мо 90% ам ҳисоб кунем, мо ҳамагӣ 10% замини ҳавор дорем. тамоми кӯҳи мо чӣ дар ин дунё агар мо нигоҳ кунем аз замини кӯҳӣ талаб мекунад, бояд мо ҳамун руслада кор кунем. ҳамун русла, ҳамун тарафда агар мо мардума сахт, мо худмон мардуми дангаса ҳастем. воқеан гарени халқи дангаса ҳастем. нихрена ничего намекардаги миллат мо ҳастем дар дунё. медонӣ намира? буда просто як бригадир бошад, объем бигира бита, мо бизанем пули моро бита. мо ҳам хеле миллатем. мо намехоҳем фикр кунем. ин ями далел аст ки 30 сол аст мо надорем ягон газ, свет надорем, ягон чи ихтироъ накардем да. инами далел аст барои шумо ки мо действительно миллати дангасатарини рӯи дунё мо ҳастем. албатта ки инами дангасагиро шикастан аст. программаи ояндаи ман ҳамин дангасагиро шикастан, мардума таваҷҷӯҳро ҷалб кардан. хеле ки мо, яъне ки Абуалӣ ибни Сино инсоне ки дар медитсина бисёр як бигем ки инсони шинохта ва ҳатто ки падари медитсина ҳам гӯем, иштибоҳ намекунем. яъне ин ки буд тоҷикистонӣ ва ё ки форс буд бигем. яъне ки мо насли ҳамон инсонҳо ҳастем ки як инсон ки дар медитсина бигем, падари медитсина бигем, иштибоҳ намекунем. ва имрӯз мо аз ҳама қафа мондагӣ дар медитсина мо ҳастем. албатта ма бошум дар Тоҷикистон
аввалин дараҷада медитсинара мемонам. Барои чӣ? Барои он ки таблетка, дору ёки бигӯем ки табобат кардан дар дунё ҳар як инсон то мурданшад 10-20 бор коруш ба духтар меғалта. бибинед инсонҳо Япония мераванд барои чӣ? Барое ки хичона табобат кардан. Миллион расход мекунанд. Яъне дар дунё аз ҳама даромад ёки бигӯем экономика дар фоидаи хуб дор оянда ин медитсина аст. ман тамоми қуввама дар болои медитсина мепартам ки ҳамин духтурои мо калои одам алиш кунанда битонанд ҳам хел кора карда. Дору тамоми кӯҳи мо табиат аст. худаш нами як балниса сохтан дар як кӯҳ барои табобат кардани инсон як манзара сохта додан. ҳамун касал дар манзара худаш тамошо карда ку асабош ку худаш чали мекунад. яъне ин чиза сохтан, ин чиза омода кардан оянда полне бояд дар руслаи медитсина кор кардан. дар як сол як одам дубори чинабданда грипп мешавад. просто як доруи грипп мисол гирем дар ҳамин аврупа биброем барои харидан мисол $2 $3 пул местам як пачкачаш. як доруи грипп як донаш ҳамин як пачкачаш 10 дона дорад. дар дунёи ҳамада бигем инсоне ки мехоҳад экономика ва тамоми чиша бардора медитсинара боло кардан. барое ки ҳамаи инсон чӣ пулдор бошад, беҳтарин ҳами дунёро содержат кардаги пулдор инсон дар пеши медитсина муҳтоҷ аст. касал шавад пеши духтур меравад. президент бошид, намедонам авлиё бошид ку агар ки ту касал шидӣ ту пеши намун духтурдан муҳтоҷ. яъне ту бояд рави пеши духтур ва духтур туро табобат карда укол зад. яъне инаи камбудиё ёки бигӯем инаи чи аст. яъне ки аз ҳама талаботи калон дар дунёи медитсина дорад. агар ман шахсан президент шам, агар 2 борам 5 соли президент шам, 10 соли ҳаётима то охирон капека берун аз зиндагӣ ҷамъ кардагӣ яъне давлата дар руслаи медитсина сарф мекунам. на ин ки Америка як аппарати ташхисӣ бирорад, балки тоҷик бояд уро бирорад. барои чӣ? барои он ки форс бояд бирорад. барое ки Абу Али ибни Сино падари медитсина ҳаст. яъне ки мо насли ӯ ҳастем. имрӯз бояд дар руслаи медитсина чи Афғонистон, чи Тоҷикистон, чи Эрон бояд форс забоно дар руслаи яъне дар ҳамун направлении медитсина бояд алотарин ҷо, баландтарин ҷода бояд мардуми форс бошад, на дигар инсон. барое ки мо наслҳои падари медитсина ҳастем. ин чиза бояд мардум фаромӯш накунад. аз ҳамин соҳа мо метавонем ки худмонам ба по монем, давлатмонам ба по монем, оянда наслҳомонам ба по монем, ҳамаи чимонам ба по монем. боқи ҳамватанои азизам, агар ки ягон камбудӣ гуфта бошум метавонем дар коммент шумо илова кунед. агар ки иловаи бад гуфта бошум метавонем ки дар коммент шумо фикр назари худтон қатъ яъне гуфтуҳои моро бо пасттар карда нависед. бигӯед ки не бародар итар нест, паст бояд шавад. хулас ин буд фикру назари ман дар бораи экономика. ман ҳаме омӯхта мековам, фикр мекунам чӣ ба барое ки ман торгови центри ҳамин Полша бирам бидурам. агар 10 та мардуми Полшаро бибинам, бигем ки бо 20 таи дигар кишвара мардумоша мебинем. яъне ин нишонаи ӯ аст ки яъне агар ки барои торгови центр кушодан бояд та аввал сарҳада ба Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистону Туркменистон, яъне бо ин минтақаҳо, Туркия, ин минтақаҳо бояд мо сарҳада бикушоем. яъне байни мо бояд сарҳад набошад. оянда ин чизоро ман дар Афғонистонам яъне бигем ки аз Аллоҳи яктау меҳрубон пурсида мемондам ки шояд ки Афғонистонам яъне ки дар ҳамин руслаҳои бигем бисёр давлати бой ҳаст, заминаш бовар кунем бисёр бой аст. бигем ки яъне худо куна ки инсонҳо як русларо яъне як направлениро бояд ҳамун инсон биқапа, то ки фақат ҳамун направлени қатъи бихеза. на ин ки ранги чиртак барино чилбангуштак мегӯянд, дарахт аст ку и шохда мепара, и шохда мепара, и шохда мепара, ин қатъи барака намеёбӣ. фақат программа як соҳада мегирӣ. медитсина ёки техника, технология ёки бигӯем дигар соҳа. ҳамун соҳаро мегирӣ ва бигӯем ки ҳамун соҳа қатъи
экономиката ҳамаичта дар ана ҳамун соҳа мехезонем. дар он ҳолат давлат тамобуд мешавад, вақт тамобуд мешавад. дӯстои азизам, ташаккур барои баданатон. агар гуфта истодам ку агар ягон иштибоҳ аз ман боша узр, камбудӣ боша метавонед илова кунед, илова боша метавонед камтар кунед. ин фикру назари шуморо ман зери коммент интизор мемонам. ҳамватанои азизам, ояндаам барои шумо яъне ки қасри тиллову зиндагии хубу ва ғайра чизҳо ман барои шумо ваъда карда наметавонам. мо дар ҳамон ҳолате дорем ки бояд мо дар ҳолати сохтан дорем. медонед намира? яъне ки як хона ҳаст, бояд дар ӯ хона зиндагӣ кардан дар кор аст. яъне дар ӯ хона бояд ман ту зиндагӣ кунем. аммо хона дар тасаввури мо ҳаст, вале ӯ хона сохта шидагӣ нест. бояд ӯ хонаро барои зиндагӣ кардан созем аввал. яъне ки ман ту бояд ӯ хонаро созем. мо тасаввур дорем як хона ҳаст, бояд як хона боша, хона ҳаст, ва мерем дар хона зиндагӣ мекунем. лекин хона нест, ӯ хона дар хаёлоти мо ҳаст. яъне ҳамин ватани ободам ӯ дар хаёлоти мо ҳаст. ватан обод нест ва баъд аз гирифтанам сразу ту омадӣ ӯ ҷо обод намешавад. яъне ӯ ватана сохтан аст. вазифаи мо ӯ ту ба ҳазур зиндагӣ кардану оддих кардан нест. вазифаи ману ту сохтан ҳаст. агар ки фикри ояндаи фарзандота кунӣ. набоша бо там меравӣ медиздӣ кайф мекунӣ пака и оянда ватан облоҳ акбар куҷо меравад таваккалиш бахт. барои ҳамун ману ту имрӯзам ба роҳат нестем ва фардо баъди инқилобам ба роҳат зиндагӣ карда наметавонем. ману ту рабочи сила ҳастем, ҳозирам. баъди инқилоби ватанам ки ватан дар дасти мо ту ғалтид, боз ҳам мо ту анамун рабочи сила ҳастем, барое ки боз сохтан дар кор аст. барои ҳамун ягон ин хаёлота накунем, пага инқилоб мешавам, ма мерам Тоҷикистон да кайф сафо мекунам, дига ватан ин чиза фаромӯш кунам. ин бод ҳақиқате ки ман баротон гуфтам. хело нигарбонтон, хонатон обод боша, миёнатонро банден, мо рабочий класс будем ва барои сохтани ватанам рабочий класс мемонем. зинда бошем ҳамватанои азиз. фикр назарро бинависем, фаромӯш накунем.